штат Саус-Каролайн, фасли зимистон, ягон сайёҳ турист намебинем. Инам хеле гукидем. Лаб-лаби раҳ, қад-қади баҳр, аз тараф сакар тури меҳмонхона. Агар фасли тобистон биёе, тамоман ҷо нест. ҷои холӣ намебинед. аммо имрӯз бошад ман бо баҳр ва баҳр бо ман. вақте филмҳои амрикоиро тамошо мекардем, умуман кадом киное ки набинем, нафаре ки саҳар мехезад дар иҷо рафт мегардад ё ки тамрин мекунад, машқ мекунад, ама мебинем ки дар пеши баҳр давида истодааст. бисёр дар дил мо орзу мекардем ки худо кунад ки моҳоям дар ҳамон ҷо бошем, дар лаби баҳр, новобаста мекунам амрико аз ҷо, умуман дар пеши баҳр давем ва машқ кунем, бодаҳои тоза, як рӯҳияи баланд кашем. ва баъд аз ки солҳо гузаштанду худо насиб кардааст ки мо ҳам ба муҳоҷират рӯ меорем, баъдан омадем дидем, яъне ҳоло бошад дар ҳамин ҷо қарор дорам. соли якчанд сол бошудам. яъне имрӯз мақсади асосии ман ҳамин аст ки ҳар нафаре ки орзу мекунад, мақсад мегузорад, яъне худованд дар як гӯшааш меандохтааст ва мегӯфтааст ки ту намедонӣ, ман медонам. солҳо мегузарад, ҳама орзуи шумо амалӣ мешавад. беҳуда намегӯям ки зиндагиро орзу ширин намад. барои ҳамин ман ба бисёриҳо гуфтаниам ки шумо ҳамеша бо орзу бошед, нияти нек дошта бошед, мақсад дошта бошед. ҳатман вақте шумо орзу мекунед, фариштаҳо омин мекунанд. худованд боз донотар аст. барои ҳамин бародарои азиз, ина мо ба қавли саҳар хезем давем, саҳар хезем чӣ кунем, ин чизҳо ба сармо намебиёд дигар. танҳо аз пеи зиндагӣ, яъне баъди ин орзуҳо бо дигар орзуҳо пайдо мешаванд ва дигар нақшаҳои зиндагӣ пешра мегиранд. барои ҳамин орзу кунед ва умед бошед, дурбин бошед, оптимист бошед, пессимист ҳеҷ вақт нашавед. ман метонам, ман мекунам, ман худо хоҳад меравам. аз рӯи ҳамин нақша бояд кор кунед, чун вақт зуд гузар аст. ҳар як коре ки мехоҳед ҳамон рӯз амал кунед, ҳамон рӯз анҷомаш диҳед. мо ҳамеша медиҳем ки худи манам бисёр вақт ина биё тага мекунам, ина бо таги дига мекунам, ҳамин қадр ки мебинӣ умр рафт аст. мо аллакай 37 сола шудем, он қадар ба қавли ҷавонам нестем. гарчанде ки ҳоло ба синни ҷавонӣ мувофиқат мекунам, чун зиндагӣ аз пастиву баландиҳост, мисли ҳамин мавҷи баҳре ки тур талотум аст, пастиву баландиҳо дорад. яъне бояд ҳама инсон аз пастиву баландиҳои зиндагӣ хоҳ нахоҳ бояд гузарад. аммо чӣ гуна бояд гузарад? яъне худи одам бояд интихоб кунад чӣ гуна бояд гузарад.
баъзе чизое ки масалан ҳаст ки аз дасти одамизод наояд, танҳо Худово бедастии чиз. Ман табиатро дӯст дорам. Ман баҳри калонро дӯст дорам. Тамошошро дӯст дорам. ҳатто вақте бегоҳ омадам, дар ин ҷо истодам, бисёр як роҳатбахш аст. Тасаввурот тамоман дигар, ҳиссиёт тамоман дигар. Ошиқи баҳр мешавед, намехоҳед ки хона равед.